дастгириҳои пайваста ва таваҷҷӯҳ ғамхориҳои рӯзафзун нисбат ба ятимону маъюбон, бепарасторон, дардмандону оилаҳои эҳтиёҷманд дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, аз амалҳои хайрхоҳона ва инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. Дар доираи чунин иқдому тадбирҳои муҳим ва хайрхоҳонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, оилаҳои эҳтиёҷманд, хусусан ятимону шахсони дорои имконияти маҳдуд дар пойтахти мамлакат, шаҳри Душанбе, пайваста дастгирӣ карда мешаванд ва зери таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳамешагии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор доранд. мақомоти шаҳри Душанбе, Рустами Эмомалӣ ба ҳамаи касоне ки ба мо дастгирӣ мерасонанд миннатдори худро баён мекунем, ки моро фаромӯш намекунед. Мо шахсоне ки мисол дар инҷа бо ғамхорӣ, бо дастгирии шумо эҳтиёҷ дорем, миннатдориро худро баён мекунем. ман хонандаи муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумӣ махсуси барои ношунавоёни шаҳри Душанбе Ақтодов Ҳасанҷон ҳастам, ки дар синфи ҳафтум таҳсил мекунам. мо миннатдории худро сараввал ба пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем, ки барои мо хонандагони имконияти маҳдуд дошта ҳамасола дар арафаи иду ҷашнвораҳо кӯмаки хайриявӣ мерасонанд. мо аз ин амали онҳо бисёр хурсанд ва миннатдорем, чунки моро мисли хонандагони дигар муассисаҳо ҳама ҷиҳатта дастгирӣ намуда намегузоранд ки аз чизе танқисӣ кашем. барои мо ношунавоён муассисаҳои махсус ташкил карда шудааст ки мо дар онҳо таҳсил намуда омӯзгорон бо забони имову ишора ба мо дарс мегузаранд. дар пайравӣ аз иқдомҳои бузург ва сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа дар пойтахти мамлакат пайваста тадбирҳои амалӣ меандешад. номи ман Карима Мубориз. ман хонандаи синф чорум Б муассисаи таҳсилоти ибтидоии шабонрӯзӣ махсус барои кӯдакони нобино ва сусбини шаҳри Душанбе ҳастам. ман мехоҳам миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе миннатдории худро расонам. имрӯз ба мо тӯҳфаҳои ҷашни мелодӣ дод. ман кӯшиш мекунам ки хуб таҳсил намуда дар оянда ба халқу ватани худ хизмат намоям. дар пайравӣ бо ташаббусу иқдомҳои инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат ин навбат низ чун анъана аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рӯзҳои охири соли 2021 ва фарорасии соли нави мелодии 2022 ба зиёда аз 11 000 нафар аз ҷумла ятимони кул, маъюбон, шахсони яккаву танҳо, дардмандону бепарасторон, оилаҳои ниёзманд ва кормандони раёсатҳои истифодабарии роҳҳои пойтахти мамлакат кӯмакҳои моддӣ ва тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. бошандагони саднафараи хонаи маъюбони шаҳри Душанбе ки ҳамчун хонаи меҳр мебошад, миннатдории худро ба роҳбари давлат ва ба мери шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бисёр сипосгузорем, чунки онҳо пайваста ба мо маъюбон кӯмакҳои худро мерасонанд. мо дар ин ҷо худро ҳамчун одами маъюб не, ҳамчун баробари дигар одамони соғ саломат худро ҳис мекунем. таъкид бояд кард ки кӯмакҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз қабили маҷмӯи либоси гарми зимистона, маҳсулоти хӯрокворӣ, шириниҳои идона ва дигар лавозимоти зарурӣ дар ин рӯзҳо ба бошандагону тарбиятгирандагони мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим ва бепарастор, мактаб-интернати махсуси таҳсилоти асосии рақами 2, мактаб-интернати махсуси ёрирасони рақами 3, мактаби махсуси ношунавоён, мактаби шабонарӯзии махсус барои кӯдакони нобино ва сустбин, хонаи кӯдакони синни то мактабии рақами 1, марказҳои дастгирии оила ва кӯдаки рақамҳои 1, 2 ва маркази минтақавии хизмати иҷтимоии нафақахӯрон ва маъюбони шаҳри Душанбе дастрас ва барои бошандагону тарбиятгирандагони ҳамаи ин муассисаҳои иҷтимоии пойтахт дастурхони идонаву барномаи фарҳангии фароғатӣ бо риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ташкил карда шуд.